Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Orion Media. Инак стоя фрибойс даем. Чихелек Шаҳроми Абдуалим чанд рӯз пеш дар чанд видеош ваъда карда буд ки треки "Ман як қадам бе ту ҳеҷ ҷо намерам" қисми 2 ҳамроҳи Ралик. Инак ин рӯз шоҳид мешавем ки ин трек запис дестай айни ҳол Шаҳром дар дари кабинкаи запис кардестай. Ҳозир гӯш мекунем, мепурсем ай худаш кай мебура. من یک قدم به تو هیچ جا نمیرم، گفته بودم به تو باور نکردی، چرا گفتی میمونم من با تو، رفتی تو ای یار عهدت شکستی. من یک قدم به تو هیچ جا نمیرم، گفته بودم به تو باور نکردی، چرا گفتی میمونم من با تو، رفتی تو ای Жакне бачако, трек девонаги мешава, чихелек якмаш буд. Ман як қадам бе ту ҳеҷ ҷо намерам, азизи дилам, ёри хушгилам, ту наро танҳо мемонӣ бе ман, ёри дилҷӯям, ёри хушрӯям. Будем шавра зудтар мешава, ҳама кас саждат кунад. ба дастат мерасад рӯзе ки тобам, пас он мефаҳмида ранҷу азобам, чунон ёдам мекунӣ ту он рӯз, ҳамо вақт мекунӣ ту суроғам. мо мисли лайли маҷнун ошиқ будем, ба монанди фарҳоду ширин будем, чӣ шуд ба ишқи мо ки ҷудо шудем, من یک قدم به تو هیچ جا نمیرم، گفته بودم به تو باور نکردی، چرا گفتی میمونم من با تو، رفتی تو ای یار عهدت شکستی. салом алейкум ба ҳама мардуми ғариб, подписчикои канали Orion Media ва канали Шаҳром Media ва имина мардуме ки айни ҳол моро тамошо кардесанд, саломи худам мерасонам. Абад гуфтанӣ будем ки дар чанд видео гуфтагӣ будем ки суруди "Ман як қадам бе ту ҳеҷ ҷо намерам" қисми деш рӯзои наздик мебуроя. Мухлисо беҳади бад интизор буданд. Абад дар охири он видео карда будем, гуфтум ҳамин моҳи шарифи Рамазонда дигим қисмаш мебуроя. ина иншоалло ҳамон рӯз расид. ина айни ҳол сабтиш кардем суруди "Ман як қадам бе ту ҳеҷ ҷо намерам" қисми деша насиб ҷои худмона тамом кардем, ҷои Ралик мондага камтар мехонам ва ҳамин рӯзода запис мекунем. насиб боша агар успеҳ кунем, агар бишавад дар моҳи шарифи Рамазон клипшам пешниҳод мекунем шумода, мекунем петриша ҳамин рӯзои наздик дар моҳи шарифи Рамазонда мепартоем шумода, кадоме ки интизорай бози камтаракшам мемонем, гӯш мекунем чӣ хеле омадистай. ҳама каса интизор бошем, боқӣ сарбаланду пирӯз бошем. мефаҳмида ранҷу азобам, чунон ёдам мекунӣ ту он рӯз,